футболи сипоҳони Эрон аз шаҳри Исфаҳон буда аз беҳтарин клубҳои лигаи бартари халиҷи Форс ба ҳисоб меравад ва таърихи 70 сола дорад. Он ба ширкати Исфаҳон Муборак Стил тааллуқ дорад. Номи пурраш клуби фарҳангӣ ва варзишии Фулод Муборакии сипоҳони Исфаҳон аст. Бо лақаби тӯъфони зарди Осиё машҳур гаштааст. Сипоҳон бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи нақши ҷаҳон мегузаронад ки ғунҷоишаш 76,000 нафар мухлис аст. клуби футболи Сипоҳон дар таърихи худ 10 ҷоми расмиро соҳиб шудааст. 5 унвони қаҳрамонӣ ва 4 мақоми дуввум дораду аввалин тими Эрон аст ки то ба финале Лигаи Чемпионҳои Осиё роҳ ёфт ва ягона даста аз Эрон аст ки ба ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо дар соли 2007 ширкат варзид. Ин даста 5 маротиба ҷоми футболи Эронро низ ба даст овардааст. соли 2007 дар бозии ниҳоии Лигаи Чемпионҳои Осиё бо дастаи Урава Ред Даймандси Ҷопон дар 2 вохӯрӣ мағлуб шуд. бозӣ рафти дастаҳо бо натиҷаи 1-1 ва баргашташ 3-0 бо пирӯзии ҷопониҳо хотима ёфт. дарвозабони даста Паём Ниёзманд дарвозабони дастаи мунтахаби Эрон ба шумор меравад. ҳамчунин Ромин Ризоиён, Солеҳ Ҳардонӣ, Амин Ҳазбавӣ, Ориё Юсуфӣ, Муҳаммад Каримӣ, Ҷавод Оғопур ва Меҳдӣ Лимучӣ узви дастаи мунтахаби Эрон ҳастанд ки муборизаро барои рохат ба ҷоми ҷаҳони 2026 идома медиҳанд. Сипоҳон ҳамагӣ 4 легионер дорад. Ваҳдат Ҳанонови тоҷикистонӣ аз Персиполис ба ин даста гузашт ва дар бозии аввали Сипоҳон дар Лигаи Чемпионҳои Осиё 2 голи нахустини худро ба самар расонид. Алҳол ин голи тезтарин ки дар дақиқаи 9 ба самар расонида шуд дар Лигаи Чемпионҳои Осиё 2 ба шумор меравад. дар раиси дастаи Сипоҳон 3 бозигари фаронсавӣ ҳунарнамоӣ доранд. Стевен Нзонзи 35 сола аст, аммо бозиашро то ҳанӯз гул накардааст. Севилия, Рома, Галатасарай, Ар-Район ва Коньяспор аз Нзонзи баҳра бурданд. Бриан Кевин Дабо дуввумин бозигари фаронсавӣ мебошад ки дар раиси Сипоҳон ҳунарнамоӣ мекунад. ӯ дар Монпеле, Сен-Этен, Беневенто ва Арис бозӣ кардааст. 32 сола мебошад ва ниҳоят охирин легионери Сипоҳон Абубакар Камара аст. ӯ 29 сола аст. дар Монако, Фулҳем, Арис, Олимпиакос ва Алҷазира бозӣ кардааст. дар бозии аввали Сипоҳон бо Алваҳдоти Урдун Бриан Дабо аз оғоз дар ҳайат ба майдон омад, якҷоя бо Ваҳдат Ҳанонов, баъдан Нзонзи ва Камара дар дақиқаи 67 ва 68 вориди майдони бозӣ шуданд. тавре гуфтем ин вохӯрӣ бо пирӯзии Алваҳдот бо ҳисоби 2-1 ба поён расид. ҳоло дар Лигаи бартари Эрон Сипоҳон баъд аз 5 вохӯрӣ бо касби 13 имтиёз дар зинаи аввал мебошад. 4 ғалаба ва 1 мусовӣ дорад. бо Истиқлоли Тоҷикистон чӣ гуна бозӣ мекунад? рӯзи 1 октябр хоҳем дид.